Салом алейкум мардум. Имрӯза видео дар бораи Infinix, оилаи Infinix гап мезанем. Ай чанд сум сар мешавад ва то чанд сум чӣ хели телефон ҳастад дар магазини Realphone. Пеши видео я талайгмон комментария нест насоти Infinix-о дори надори чӣ хелия ва чӣ хел кор мекунад. Мода агар ки телефонои арзон ва буҷетни ва боварина 1 сола гарантия дошта бошад телефон, ай магазини Realphone метавонед харидорӣ кардан. Номерро дар рӯи экран барои заказ кардан. Агар ки дар дигар шаҳрҳо бошед, метавонем мо ба шуморо ба тариқи почта равон кунем. Как обычно дар дигар видео мо шумо ба пуррагӣ фаҳмондагием ки дар дигар шаҳрҳо мо ба почта равонтон мекунем. Ва дар инҷа бошад Infinix-ай Infinix, дар инҷа бошад Samsung-о, метавонед любой телефон заказ кунед магазини Realphone, Samsung, Redmi, дар инҷа бошад Tecno, ҳозир бошад Realme ва телефоное ки мегӯянд танкарам ҳастам, хали 7000 мач батарейка дорад, 1,5 рӯз мебарад. Нархи ё бошад 20000 рубла. Барои заказ кардан номерро дар рӯи экран. Infinix Hot Chill Eye памяти 16 оперативкаш 8/258 плюс 8 16 мешавад оперативка ва 256 гигабайт памят дорад. 90 ГГц экранаш кор мекунад, 50 мегапиксел камера ва барои блок карданаш бошад Face ID дорад. Ва нархи бошад 12990 рубл. 50 мегапиксел камера, фронтални камераш бошад 32 мегапиксел, 8 ватта, 20 зарядка дорад, 5000 мач батарейка дорад ва ҷои отпечати палец бошад дар ҷои киштанакаш, ҷои пасту баланд карданак ва ҷои iPhone бошад, ҷои наушник, ҷои заряднакаш бошад Type-C ва колонка дорад. Infinix Hot Chill Eye ва айрам арзонтаракаш ҳастад, дар наличка намонда. Infinix Smart 8 ном дорад, нархи вай бошад 8000 рублай. ҳамхе 8000 рублай. Рангои вай мешавад дар ҳамҷа сабз ва сиёҳ ва голд, се свет ҳастад. Дар инҷа бошад ҳами Infinix ранги сиёҳш, дизайнаш ҳамхе мешавад, как iPhone монанд мегин, чӣ хел мегин, пушташ матвия, пай дастона мемонад, ҳамқа хубӣ дорад Infinix Hot Chill Eye. Ва инҷа бошад Infinix Note C. Оперативка 8 плюс 8 16, 256 гигабайт памят дорад. Чизи хуби ҳами Infinix Note чиай? JBL колонка дорад. Вообще колонкаи зур ҳами JBL ҳозир ва 45 ватта турбо зарядка дорад. 5000 мач батарейка ва ранги бошад вообще необычный, как ранги сабзия, чхаля кожни. Пайдасона мемонад, 64 мегапиксел камера дорад. Основнояш ва 16 мегапиксел фронтални камера. Дар рӯш пленка ва дар дри комплектация ё бошад чхоли пластма чхолай озир ҳаммагал симак ҳаммагал тиде майли симак барои сим-карта ҳуй карданак стекло дорад, беғарзай пленка заданаш бо стекло дорад. Ҷада бошад чхоли необычный сафеди, как обычно ҳамаҷ ҳастад JBL. Дар инҷа бошад 45 ватта турбо зарядкаи Infinix ва қатика белаш. Ва дар инҷа бошад Infinix кадом свет ча ё запечатни ранги сиёҳ, ҳозир ранги сиёҳша мебинем. Тамом озма ҳуиш кунуку. Ирам ранги аввал 64 мегапиксел камера дорад, процессори телефон бошад Mediatek Helio G99. Процессори нормали барои навигаторам кор фармондан мешавад. Ини бошад ранги сиёҳш, ирам чхоли прозрачный дорад, колонкаош ина JBL ҳаст. JBL 16 мегапиксел фронтални камера, ҷои заряддошташа ирам Type-C ва иҷаш бошад ина Infinix Note C Pro. JBL колонка ирам 68 ватта турбо зарядка дорад ва камераи бошад 108 мегапиксел, айрам бошад процессор Mediatek Helio G99 ва 120 ГГц экрани кор мекунад. Чемай Infinix Note C ай 120, ай вай бошад 90 ГГц. ва ҳуиш кардем ранги сиёҳш, ранги сиёҳш ай бошад камераош набуромадагӣ, ай бошад буромадагӣ камераош 108 мегапиксел, 5000 мач батарейка дорад. Дар дри коробкаи телефон бошад
چی هسته؟ در روش پلونکا زدگی، استیکلو و چخالی پرازراشنی و 68 وتا توربو زایرات که دارند که در مدت 40-45 میلیون پر میگنه. این باشد رنگی گلدش، رنگی گلد چه بسیار را دامون رم دیگه. اینجا باشد اینفینیکسی 0C оперативка иран бошад 8 плюс 8 16 2К на 30 fps мебардорад сиёнка кардана 50 мегапиксел фронтални камераш основной камераш 108 мегапиксел 256 гигабайт 5000 мач батарейка процессори телефон бошад Hello G 99 айрам кагабишна 45 ватта турбозарядка дорад дизайни ҳамин телефон ва аввалной экран гаштагиай как гуфта чӣ мегӯянд экранаш чап гаштагиан 16 мегапиксел камера 5 мегапиксел камера ва ҷа бошад ҷои зеракшонаш Type C ва ҷои колонка ҷои дута сим карта мебаранд айболорам бошад ҷои колонка пуштуш кожни ва агар ки ҳамхали телефонҳо дар шумо дар кор бошад номерро дар рӯи экран барои заказ кардан